мавсими 23 театр бо намоишномаи дӯсти ҳақиқӣ оғоз гардид. намоишнома дар театри давлатии мусиқии тамошобини ҷавон ба номи Одилҷон Назарови шаҳр баргузор шуд. 150 нафар имрӯз барои тамошои намоишнома омаданд. хунҷоиши театр 300 нафар буда мақсади кам ҷалб гардидани наврасон ин риояи масофаву қоидаи беҳдошт мебошад. мо танҳо як мактаба даъват кардем бо теъдоди ками тамошобин, зеро аз нуқтаи назари беҳдошт мо бояд теъдода барои он кам кардем ки бояд бо масофа риояи масофа дар зал бачаҳо нишинанд. аз ҳамин хотир мо камтар тамошобин даъват кардем. мақсади таҳия ва омода намудани намоишномаи дӯсти ҳақиқиро коргардон дар баланд бардоштани завқи зебои парасе, тарғиби дӯстию рафоқат ва тарбияи ахлоқии наврасон арзёбӣ намуд. таъкид дошт ки дар намоишнома қувваи некӣ ба бадӣ пирӯз мегардад. асар ба қалами Михаил Бартинов тааллуқ дошта ба тоҷикӣ баргардон шудааст. бо ҳамроҳии директори театри муаллима Бароат Аҳмадзода мо инро гирифта кордкард карда тарҷума карда ба таври як тоҷикӣ оварда пешкаши тамошобинон гардонидем. намоишнома мусиқавӣ буда дар жанри ҳаҷвӣ омода шудааст. муҳтавои он фарогири ҳаёту фаъолияти рӯзмарраи кӯдакону наврасон мебошад. намоишнома дорои хусусияти баланди тарбиявӣ буда кӯдаконро дар рӯҳияи дӯстиву рафоқат ҳидоят мекунад. лаҳзаҳои ҳаҷвии он таби кӯдаконро болида гардонд. давомноки намоишнома 1 соат буда дар он 9 нафар ҳунармандон нақш меофаранд. нархи чипта 5 сомонӣ муайян шудааст. кӯдакону наврасон метавонанд чиптаҳоро аз театри давлатии мусиқии тамошобинони ҷавон ба номи Одилҷон Назаров харидорӣ намуда аз тамошои намоишнома баҳра бардоранд. باید جسور شده گزارش سید مختار سیدانور، اعظم جان رحیمов برای برنامه اطلاعاتی خبر.